Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса хуш омадем ба канали Сауду Тиҷи. Канали ана Кароли YouTube ге мешавада. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор ана велики фурӯшия я велики сабукайда мешини болош дахирш рафтан мегирам хеле велик астай. Мошини астай хундаи санат я мошини фасон ана ай Тоҷикистон роӣ кардагиян, BMW астай BMW 5 ай Россия роӣ кардагиян. Замини арзон бардуро 60000 сомон, хонаҳои заминӣ ана астай шаҳри Душанбе, ноҳияи Данғара, ноҳияи Ёвон ва квартирои арзон астай шаҳри Норак, шаҳри Душанбе 65 микрорайон ва шаҳри Истиқлол ва шаҳри Турсунзода. Дӯстони азиз, ин видео як видеои зур омадагиайда. Қизиқи видео ҳамияе ки якомната квартира 62000 сомон. Ина бо нагем ки нагуфтамтон. Гуфтесам пешакӣ ки якомната квартира 62000 сомон. Пули уруси қати 340000 рубл мешавад. Ва дигар чизои арзонам бардуро роӣ кардагам. Видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. Агар ягон кас хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дорен, ана мефоратон ки тезтарак фурӯшимша, номерои WhatsApp ма дароиш кунем ва барои харидоро я рекламаи созиш мекунам. Мисли ҳар вақта доналайкира шалабаншаб кунен, касе дар канали мо меҳмонен, хай подписатсия кунен, я рӯз яке хонаи арзон ба қаб мекунен да шеруинар. Мерем аку усуста. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория бардуро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай Хичон мераванд, бора Айдистон мегиранд. Нархш бо маслиҳати бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардуро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. хоб ана дӯстони азиз, оз як фирмаи дигара гап мезанем, баъд ҳамун велики арзонда мегзарем. Якм ҳамун велика гап занем ки бовар ки зур айда. Апашко модаро хоҳаро, як фирмара шумо да тавсия метем, кор фақат барои занҳо, ай фарқиш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. Мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. Ними рақамҳои десен дар WhatsApp бинависен, я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмонад ки чӣ хели кора ва чанд қа даромад дора. Апашко модаро хоҳаро шумо бинависен, бигӯен ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам. Бародарои азиз, илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай. ана ки 3, 2, 1 сарш кардем. дӯстони азиз, 1 миллион даим велосипеда гап мезанем. Велосипеди фурӯшӣ арзон дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ягон айб надора мега. Балонош навай, скоростной бидай, неми скоростош кор мекуна. Бемалол ҳами бланди пастира меброя мефурӯхад. хехтон фаҳмиден усша ҳама ҷош созай мега, зинаш бланди паст мешава, рулшам бланди паст мешава. мақсад ҳам гудак ҳаиш мекуна, ҳам калон ҳаиш мекуна. қарор дорад дар шаҳри Бохтар пештара Қурғонтепа нархша 1300 гуфтак бимо. 1300 бардурои азиз, ин нархша гуфтесам, пули уруси қати 7300 рубл мешидай. марҳамат на касе ки велосипед харен, велосипеди зур ай Россия овардаган оригинал шай мега. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг бизанед, маслиҳат кунед. дӯстони азизам, ака мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. анами хонаро бардурои азиз бо диққат гӯш кунед. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Семензавод, маҳаллаи Девдара, 8 кӯчада бидай, наздики бозори Кушониён да хулосаи гап. 6 сотиқ заминда хонаи детаҷа кардагӣ, дар поёнаш 3 дархона дора, баня ҳоҷатхона дар дуруншай, дар боло 4 дархона дора. ремонти хонаҳо миёнаи ову свеч мисол ҳастай мега, бо ови дарё ҳам доранд. ҳуҷҷатҳош 100%, берини хонада ошхона, дегдонхона, ҳоҷатхона, оғилам доштай. гирди хона бардурои азизам маҳкамай, дарвоза часпондагӣ, ҳавлиш стияшка кардагӣ, мисол барои мошин мондан, бо мисол барои ягон чӣ кардан. хулоса ҳавлиш стияшка кардагӣ бидай бардурои азиз. нархша $55000 мега.
$55000. касе харидори аниқ бошен арзон мешава ё ба квартира дар шаҳри Душанбе территорияи ваданасозда алишам мешава квартира ана 2 ё 3 комната бошад. дӯстони азиз, хай мисол бо номерои телефонаш ҳастай занг зада маслиҳат мекунен. пули тоҷикӣ хати ана 568000 сомон мешава, пули урусӣ хати 3,200,000 рубл, ана $55000. бардурои азизам, суратҳош ва видеош роӣ кардагиай барои мову шумора марҳамат ҳама ҷои хонара бибинен. ана марҳамат, ана касе мисол мефораш ки маълумоти бештара бигирам, марҳамат занг зада маълумоти бештара бигирен. ҳарди номерош имо ватсап дора. чӣ хеле гуфтум бардурои азиз, дар шаҳри Душанбеи хона тарафи смензавод маҳаллаи Девдара. маълумотша бо дар бар экран навистагиам. марҳамат тамошо кунен, видео давом дора. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. ана як бародар устоай инами корои десен мисол дастурат ҳамаи ами коро ай дисташ миёя. тинкапон ай 110 сомон мега то 120 сомона, 110 то 120 сомона. расход ай ҳисоби хидмонай мега тамоми минтақа мерем. дӯстони азиз мега марҳамат, ина касе ки мисол хонаотоненам хеле агар чӣ хеле мисол дастурат десен хелам хеле карданӣ бошен, инами бародар усто будай, устои ҳами коро ҳамаи ами коро ай дасташ меомадай. хай номерои телефонош ҳастай, имо ватсап дора, занг зада маслиҳат кунен. устои зур айне ки дӯстони азизам, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Лолазор ошта будай, ана пеши раҳи Оҳанда. раҳи калон я 300 я 400 метр дуртар будай, 8 сотиқ заминда 3 дар хонаи фасон кардагӣ, кайлдор дораб, ана кухни баният дар дуруншай, ремонти хона миёнай, ов свеч мега ҳастай, уҷатош 100%. 3000 дона сменблок ҳам дора барои гирди хонара мисол маҳкам кардан. берини хонада ҳоҷатхонарам доштай. нақша бардурои азизам 140,000 сомон мега арзон мешава. пули урусӣ хати 770,000 рубл мешидай. номерои телефонош имо ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. видеои пешнар аҳамият додум комментарияро нависавдан ки ай шаҳри Норак ягон квартираи арзонтар шавад монем. бардурои азиз, на квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Норак, кӯчаи Шамсулло Юсуфӣ, доми 11 пеши мактаби Седа будай. сехонага квартира дар дим этаж қарор дора, ремонти хона миёнай падъабой будай. падъабой тайёра ремонташ, ову свеч ҳастай, уҷатош 100%. қариби хонада мактаб, садиқ, магазин, масҷид, ҳукумат, маориф наздик будай. бардурои азиз, мақсад чӣ хеле гуфтум, ҳамаи чӣ наздик будай, точкаи зурда будай. нақша бардурои азизам, ана 250,000 сомон мега арзон мешава. пули урусӣ хати 1,390,000 рубл мешидай. номерои телефонаша занг зада хонаи арзона аз шаҳри Норак бихарен. дӯстони аз хонаи фасони десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Фирдавсӣ. 20 сотиқ заминда обши 6 дар хона кардагӣ, 3 хонаш ремонти нав дора, 3 дар хонаи дигаш ана ремонташ падъабой тайёрай. ов свеч мега ҳастай. бардурои азиз, ҳуҷатош 100%. гирди хона ба сменблок маҳкам кардагӣ, дарвоза дора. дарахтои мевадиҳанда ҳам дошта. қариби хонада мактаб, магазин, масҷид, балинса наздик будай. нархи хонара бардурои азиз ана бо маслиҳат гуфтагиай, яъне ки дагаварнояй нархи хона. хай мисол касе харидор бошен, занг зада мепурсен. бо ҳами ака 8 сотиқ замини дигарам дора. беғарзи хона бо 8 сотиқ замини дигарам дора. оғилаш детаҷай мега савдо туғури бигира, қати ҳами гов молаш мефурӯшмуш. бардурои азиз, марҳамат, на касе да мисол хона дар кора аз ноҳияи Ёвон ё замин дар кор боша, инами ака дора. номерои телефони поёнгиш имо ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. чӣ хеле гуфтум бардурои азиз, беғарзи хона бо 8 сотиқ замини дигарам дора, оғили детаҷа доштай. занг зада маслиҳат кунен.
دوستان عزیز لایک را فراموش نکنید کسی در کانال ما مهمونن подписаться کنید دوستان عزیز این کвартира دسامبر درو قرار در شهر دوشنبه نویای فردوسی 65 میکرورایون نزدیکی بازار سخاوت بازار کاروان بازار دهقان قریب است سه کمنات کвартира در 3 متر قرار 53 کвадрат متر ремонти خانه میونه او سویچ میگه هست اجرتش 100% کвартира با بعضی چیزهاش فروخته میشه قریب خانه در مکتب انا صدیق مغازین مسجد پلیکلینیکا نزدیک بده точкаи зур да буде خلاصه нарша $50,000 میگه $50,000 530,000 сомон мешава 3,250,000 рубл номери телефонаш ҳаст имо ватсап дора номерош занг зада квартираи арзонаи шаҳри душанбе бихарен маълумотша дар бар экран навистагиам دوستان عزیز میگذاریم به هشتم اعلان امروزش خیلی که در اول ویدیو گفتم یا انا BMW زوروی کردگی نه بردروی عزیز انا وقت ساعت مینوت شما دو زمره گام بزنم با دقت گوش کنین BMW 5 پیتیورکا بوده سالی برآمدش 2016 سوزشوریش تنها بنزین авио моторش 2 لیتر коробка автомат состояние ماشین بهترین کانسانر حجت داره مقصد ماشین زور ده آدرس بردرو انا گورод سنت پتربورگ ده ماشین صاحب ماشین میگه که مسکو ده یگان خریدار باشه ماشینا برده میتونه مقصد ماشین انا سنت پتربورگ ده بوده میگه که یگان خریدار اگر مسکو ده باشه مثال ماشینا برده میتونیم که بفروشیم نرخ بردروی عزیز 1,600,000 روبل میگه ارزان میشوه یا با کвартира در شهر دوشنبه یا شهر وحدت هم باشه علیش میکنه پولی توجیکی خطی بردروی عزیزم 285,000 سومون میشیده هر دی نمرش واتساپ داره بردروی عزیز زنگ زده BMW 5 بخرین گورод سنت پتربورگ ده بوده دوستان عزیزم انا خونده صنعت های سالی برآمدش 2013 سوزشوریش بنزین авио моторش 2.4 لیتر коробка автомат کانسانر обогрев сидельни همش قاعدوی کار میکنه همش 100% میگه بالونش نوای آدرس شهر دوشنبه ژد وокзал ده بردروی عزیزم ماشین نرخش 100,000 سومون میگه 100,000 سومون کسی خریداری انیق باشین ارزان میشوه номери телефонаш ҳаст номерош ватсап дора марҳамат ана хундаи санъатара занг зада бихарен соли баромадаш 2013 دوستان عزیزم این زمینه دستین قرار داره در ناحیه وخش انا صاحب زمین میگه که 8 سوتیق زمینه 4 در خانه را فوندامنتش بلند ریختگی و نه انا حاجت خانه کوخنی در درونش بوده بردروی عزیزم هم خیلی پروژه بوده اینه که فوندامنتش بلند خشو برداشتگی بودن نرخ بردروی عزیز 60,000 سومون میگه 8 سوتیق 4 در خانه را فوندامنتش ریختگی در ناحیه وخش 60,000 سومون پولی روسی قطعی 330,000 روبل میشده مرحمت نه کسی در زمین در کره ناحیه وخش کنکریت خریدارو زنگش بزنین انا دوستانی عزیز انا کвартираи ارزان خیلی که در اول ویدیو گفتم یک کمناتش انا 62,000 سومون قریب 160 بگو 62,000 سومون بردروی عزیزم گوش کنید یک جای کвартира افشی بردرو قرار داره در شهر استقلال یک خانگاه در 4 متر قرار داره 35 کвадрат متر رایون تباشر دومای پیشینه خانه ремонт کردگی است صاحب کвартира میگه که یک خانگاه با دو خانگاه تبدیل دادگی انشه ремонтش میونه بده همه حجتش 100% است ای شهر خوجان 20 کیلومتر دورتر نرخ بردروی عزیز خیلی گفتم 62,000 سومون پولی روسی خطی 340,000 روبل میشده خریداری انیق زنگ زده مصلحت کنین بگین که نمره رو از کانال سعود و تیجی گرفتم بردروی عزیزم از کجایی که خونه مثال نموندیسم یا کوارتیر نموندیسم یا زمین نموندیسم در کامنتر بنویسین من ارزانتر یافتم در کانال میمونم خونه در کار نباشه پروست بنویسین که بهترین ویدیو سعود و تیجی نم قد دستگیری کنین شیروی نر گپ تو ندارم بردروی عزیز کوارتیر دستین قرار دارد در شهر تورسونزودا نوی پیشینش رگره کسی نمیدونه یک خانگاه در
як хонага бардуи азиз дар 8 этаж қарор дорад. 46 квадратный метр дом новостройка, хона без ремонт, коробка гуфтагиай. Ха як сурат мисол мода ҳастай, бо касе харидор бошен моҳирен айдран мисол дарни квартирара мебинен. шаҳри Турсунзода дабдай, дим микрорайонда қариби амонатбанк дабдай бардуи азизам. Нарши 145,000 сомон мега, арзон алиш мекадай. 800,000 рубл. 145,000 сомон. Номерои телефонаш аст, конкретни харидоро занзда маслиҳат кунед. дӯстони азизам, бо мегзарем бо ба як квартираи арзони дига. Ин канал фақат ҳамин сохта шудаги барои замин хонаҳои арзон, квартираҳои арзон. Ба як бор дига даётон биёрам бардуи азиз, ҳамин канали ма фақат хонаҳои арзон барои мисол подписчикора пешкаш мекунем да. Бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак, як хонага дар 5 этаж қарор дорад, 36 квадратный метр дар центри Норак бидай. Дом бардуи азиз новостройка, хона без ремонт, коробка гуфтагиай. ва бардуи азиз ки ана соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки ана касе ки мисол харидор бошем ба телефон маълумотша метавон гуфтагиай. Нарша 133,000 сомон мега. Арзон мекуна намекуна нависагӣ нест. 133,000 сомон, 730,000 рубл мешидай. Долларшам дар бар экрани нависагиам. номерои телефонаш ҳаст, касе харидор бошен, занзда квартираи арзона аз шаҳри Норак бихарен. хай дӯстони азизам, мебад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки замин аст, ки ҷое ки мошин аст, ки ҷое ки квартира роӣ кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархошона якта ба якта гуфтам. хай фикр мекунам ки нархҳои зур бад, маъқул шуда боша, як дона лаки бепла биҷиқ. маъқулам нашуда боша шеринар, ана як дона лаки бепла биҷиқ. иншоалло ки айму ҷои гуфтагӣ як рӯз як рӯз хонаҳои арзони мисол ба хости дили худат меёӣ, ба шарте ки подписатсия кардагӣ бошӣ. бардуи азиз, подписатсия кунен, зангулара дар бологӣ шумонен, як дона лаки бепла барои меҳнатҳои мо биҷиқен. ва бардуи азизам, ана чӣ гуфтанем, касе ки то охири видеора қатима чақчақ када тамошо карден, дар комментария ана рақами 5 звездара бинависен. рақами 5 звездара бинависен, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. дӯстони азиз, хай гапаи сӯз зиёд намекунем. то видеои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад, дар ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хай бардуи азиз.